оё ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз медрояд. Сел дар ашт роҳу пулҳоро хароб кард. муноқишаи ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро баррасӣ кардааст. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров. навори имрӯзаи мо якчандин ахборотҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем. то охири навор тамошо кунед, то аз ахборотҳои имрӯза шуморам огоҳ бошед. аввалин ахбороти мо оиди сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. мо айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо даъвати президенти Русия бо сафари корӣ ба шаҳри Москав рафт. хабар доданд котиботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Инчунин дар назар аст ки дар рафти ин сафар Эмомалӣ Раҳмон бо Путин мулоқоти дуҷониба анҷом медиҳанд. инчунин раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси раиси амалкунандаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳномаи амниятии дастаҷамъӣ ба паради низомӣ ки бахшида ба 76-умин солгарди рӯзи ғалаба 9 май дар майдони Сурх баргузор мегардад. ташриф меорад. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Эмомалӣ Раҳмонро Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҳмад Тоҳир Зокирзода, раиси Маҷлиси намояндагон, Қоҳир Расулзода, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва Озода Раҳмон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президент ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед. ахиран сухангӯи раиси ҷумҳурии Русия изҳор дошт ки тавофуқот барои сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Москав як моҳ қабл пеш аз ташвиши марзи бо Қирғизистон ҳосил шуда буд. дар ин сафар баррасии масоили гуногун аз амният то иқтисоду тиҷорат дар назар аст. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия шаҳри Москва барои сафари корӣ намуд ва ин сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як моҳ пеш қабл аз муноқишае ки дар сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон ба вуҷуд омад дар нақша буд, вале мутаассифона як моҳ пеш қабл ба анҷом нарасид ва хушбахтона айни ҳол сафари корӣ ба анҷом мераса ва умедвор ҳастем ки сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия якчандин пешрафти дигар дар соҳаи амният ва иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуҷуд меорад. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ ва як чизи дигарама қайд карданем. тамошобинони азиз, якчанд нафарҳо дар комментарияҳо оиди ба таможни Союз омадани ҷумҳурии Тоҷикистон саволҳо пешниҳод гардонидагианд ки оё ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз медрояд ё ки кай бояд ба таможни Союз бидрояд. бародарони азиз, ҳар касе ки ҳамин савола пешниҳод кардаги ҳастен, мутаассифона айни ҳол ягон ахбороти дақиқ ва аниқ мо дастрас кардагӣ нестем дар ҳамин маврид ва айни ҳол ягон чизам гуфта шидагӣ нестае ки Тоҷикистон ба таможни Союз медроя ё ин ки не. ахбороти навбатӣ оиди сел дар ашт роҳу пулҳоро хароб кард. дар пай боришоти борони зиёд шоми 6 май дар ҷамоати деҳоти Ашт сел фаромада роҳи пулҳои маҳаллиро хароб кардааст. аз қисми навбатдории Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилояти Суғд қайд намуданд ки баъзе аз хонаҳоро сели омада хароб кардааст. хушбахтона ҳисороти ҷонӣ нест. ҳоло комиссияи зарари расидаро муайян мекунад, гуфт манба аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Суғд. дар ҳамин ҳол Диловар Ҳамдамов,
сардори кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Ашт вазъи ба вуҷуд омадаро хабар дод. яъне ки дар ҳамин селе ки дар Ашт омадак рӯзи 6 май ягон ҳисороти ҷонӣ нест, яъне ки ягон нафар нафавтидагӣ ҷон додагӣ нестай, вале мутаассифона чандин хонаҳо хароб гаштагиянд ва зарар чанд қадар расидагӣ рӯзҳои наздик нашр мекунанд ва боз огоҳ мешавем. бинобар гуфтаи Диловар Ҳамдамов, раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, ӯ ҳоло мақомот ва масъулини ҳукумат ба ҳисоби Зариф Мирдадо, раиси ноҳия, ба маҳалли вуқӯи офат ба деҳоти Ашт сафар карданд. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, бо ҳамтои ӯзбекистония Шавкат Мирзиёев муноқишаи ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро баррасӣ кардааст. раисони ҷумҳурии Русия ва Ӯзбекистон 7 май зимни суҳбати телефонӣ вазъ дар Осиёи Миёнаро баррасӣ карда, аз муноқишаи ахири марзии тоҷикону қирғизҳо гуфтанд. президентҳо омодагиашонро барои мусоидат дар мутаддилсозии манбаи вазъият баён доштанд, хабар доданд дар хабарномаи Кремл. ва инчунин президентҳои ду кишвар қайд намуданд: мо омодаем ҳамчун миёнарав хизмат кунем, ҳар чӣ зудтар вазъият ба эътидол ояд, ҳамон қадар хубтар аст, изҳор доштааст. аммо ҷумҳурии Тоҷикистону Қирғизистон ин пешниҳодро рад карда таъкид намуда буданд, ки масоили аломатгузорию муайянсозии марз кори дохилии кишварҳост ва танҳо тариқи дуҷониба амалӣ мешавад. аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон дар нота унвони Русия баён дошта буд, ки ҷалби тарафи сеюмро ба ҷараёни гуфтушунид дар масоили марзии Тоҷикистону Қирғизистон мувофиқи мақсад намедонад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ҳамин қадар буд ахборотҳои нав мо пешниҳоди шумо гардонидем ва видеоҳои нави моро интизор бошем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.